почав лайкадам і набув коти خالی پر السلام ассалому алайкум акаҳо додаро апаҳо хоҳаро худованд ҳамафт дар мо ки ғариб нигаҳбон боша барори кору кушоиши кортон бития кадаме ки хайр ба бачаи ман карда худованд ҳамафта нигаҳбон боша ин овардем бача ман нишон додем давра чиш дид бояд куш личен дига нависон назначени кар уколо доруо сиропо витаминои бисёр нависон ина гирифтем ҳамаша мерем иншоалло хайр хела беҳбудӣ ай мега ба хайр ай мега эҳтиётш бошем ами ханакида ами касал авҷ гирифтан мегира гирифтемо пулои шуморо акаҷон имконият нест ки акиҷа дар нишон тем ки мисол дар дашти беринему пешбарни садем ҷа имконияти нишонтиам нест ай хай бо ҷошава нишон метием гирифтем сумои шуморо 44000 русӣ ба курси тоҷикӣ 6754 сомону 00 дирам ҳазор раҳмат барои ёрдамтон аввал барои акай ҳусен ҳазор раҳмат ки сабаб шид акай ҳусен бачаи маи қабапо хес худованд аввал акай ҳусена нигаҳбон боша барори кору кушоиш кор ҳама вақт сарбаланд боша худованд ай фарзандакош серш кунад амин абла акбар гар бар сари нафси худ амири мардӣ бар куру карад нуқта нагири мардӣ мардӣ набувад фитодаро пой задан гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ аввало ассалому алайкум ҳамватанони азиз падарону модарону бародарону хоҳарони гироми қадр бо шумо ҳастам ҳусейн нуриддинов аз канали фикри шумо дӯстони азиз ҳамватанони азиз бародарои гироми қадр хоҳарои азиз модарои азиз аз шумо аз замин то осмон миннат дорам ки ҳамин додарчаи моя мақсад чашматонро напӯшед мақсад ёрдам кардед мақсад мимо нагузаштед ба назар гирифтед паделитса кардед лайк мондед пул гузарондед карташ ба раҳмат бародарои азиз хоҳарои азиз 50000 мо мобайни ҳамин 5 рӯз ба ҷамъ оварӣ кардем картаи фаридун ба ҳамун картаи хештавори ҳамун касамондагӣ будем дӯстони азиз замин наворо то охираш тамошо кунед отчёт мешавад 44000 роҳӣ кардан бо камтар картава мондагӣ бародарои азиз ҳамин личени ҳамин додарчамон давом дорад чӣ хеле ки ман гуфтам ҳамин модараш дуогӯи шумо бибиаш падараш дӯстони азиз дар маҳбас аст дуогӯи шумо аст иншоалло бародарои азиз боз ҳамин номерои имои ҳамун додарчамон мешавад боз занг занед бародарои азиз як бор дига биёед ҳамин додарчамоя ёрдам кунем дӯстони азиз ногуфта намонад 2 нафар 1000 рублӣ барои модараш роҳӣ кардан бо ному фамилия як нафар бародари мо 3000 роҳӣ кардан аллоҳ хайри ҳаре ки шуморо ба даргоҳаш қабул кунад шумо низ метавонед ки ба номерошон занг занед ба номи модараш равон кунед пулатонро дӯстони азиз миннатдор ҳастам аллоҳ хайри ҳаре ки шуморо қабул кунад дуогӯи мо бошед дуогӯи ватан модар бошед боқӣ дар амони аллоҳ бошед ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ наворо то охир тамошо кунед ва дӯстони худ фиристед дӯстони азиз ки бинанд мақсад отчёт дода истодаем баъзеҳо бовар намекунанд як бародар бо номи худашро добре нависта ё добри будиш нависта ҳар гап навистааст мо яки мақсад мо блогеро пули ҳамина мехӯрда бошем бовар кунед ман картаи худам мондагӣ не якумаш ки дуюмаш ки пули ҳамин додарчамона касе мехӯрад заҳри бадан мешавад иншоалло насиб накунад пули ҳамин додарчамона касе бихӯрад дар куҷое мехӯранд ин падараш дар маҳбас мақсад ино дар оила мақсад калон оилаи калон ҳастанд бемор аст ҳаққи намехӯрдагӣ ош намешавад бахшиш бародари азиз сухана дароз кардем дастгирро фаромӯш накунед
السلام علیکم. مکجونه اینا کجن مالا پوله کرده اینا مالا رفتم اینا گیرتم اینا کدمی پول بالتو تگه اینا با میمی پوچان لای کدام اینا بو کدی اینا خالی پول کدی مالا لجام کرده لجام گربوشم شد بالکل دونتا باکومک مالدک میشم باشمولا یادم میتونم لجام گربوشم شد بالکل دونتا میگولا کبا Hayır,